Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. Хизмат Кайсар мешавад. Мутаассифона наметуни патент карда. 18 сола кишиди, баъд барои патент дастрас кардан ҳуҷҷатота қабул мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорумон Сафаров, барномаҳои канали Юристи Ҷ. Тамошобинони азиз, мо як ахбороти нав ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем ва дар идомаи барнома саволое ки дар комментария нависондагиен мехонем ҷавоб мегардонем. То охири навор тамошо кунед ва ҳамаи шумо як чиза хотиррасон мекунем ки силкаи сарпарасти мо Пари-матч дар комментария закрепит кардагие, бидурен регистратсия кунед ва агар ки дар шотон 30 сомон партоен, 30 сомони дига бонустон метиҳад. Аввалин хабари мо оиди мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон бори дигар аз муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ки дар қаламрави Русия кору зиндагӣ мекунанд хоҳиш намудааст ки ҳузурашонро дар Федератсияи Россия то 30 сентябр қонунӣ кунанд, то ки аз Федератсияи Россия депортация кардан нашаванд. Чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, фармони президенти Федератсияи Россия таҳти рақами 364 оиди муҳлат додан барои ҳуҷҷатгузорӣ кардани муҳоҷиро то 30 сентябр буд. ва агар ки то 30 сентябр мигрантҳо рафта ба ФМС муроҷиат накунанд, документҳои худшонро таврӣ накунанд, яъне регистратсияшонро таврӣ накунанд ё патентшонро таврӣ накунанд, пас аз ба анҷом расидани ҳамин муҳлат, яъне ки баъди 30 сентябр рейдҳо сар мешава ва дар рейдҳо ки дастгир кардан аз Федератсияи Россия депортация мекунанд. Агар айни ҳол шахсиятҳое ки патент надошта бошанд дастгиршон кунанд, бурда 5000 ҷаримашон мекунанд. ва бори дуюм ҳам низ дастгир кардан агар боз 5000 ҷарима мекунанд ва дар ҳоле ки патент нагиранд, баъди фармон тамом шидан ана ҳамун шахсиятҳо аллакай номшон дар рӯи хати сиёҳ дохил мешава, депортшон мекунанд. ба ҳамин хотир то рӯзи 30 13 рӯзи дига тақрибан муҳлат дорен. Брен айни ҳол касое ки патент надорен, касое ки регистратсия надорен, касое ки 1 сол ё ки 3 сол ё ки 5 сол бе документ гаштагиен, брен муроҷиат кунен, документотона таврӣ мекунанд. агар чанд солам бе документ гаштагӣ бошен, ҷарима мекунанд, баъд документотона соз мекунанд. агар ки корро накунен, депортон мекунанд. ва бисёре аз шумо савол метиҳед ки ана ҳамин қарори президента, яъне таҳти рақами 364 продлит мешава ё ки не. ин маълум нест ки аз 30 сентябр ба дига моҳҳо яъне дароз карда мешава муддатш ё ки не. ба ҳамин хотир интизори ӯ набошед ки и указ продлит мешава. брен айни ҳол сари вақтай документҳои худтон асос кунед. агар ки продлит кардан бо хуб мешава, лекин мутаассифона аниқ нест. нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Қурбон Холов нависонда: салом алейкум сози тинҷи ака, як хоҳишаи шумо. ака мегум ав статьяи 200 қисми 2 ва 101 меғалта ав ака амина мефаҳмоден илтимос. ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунем ки статьяҳое ки умуман дар авф намеғалтанд ва авф барои ин статьяҳо тааллуқ надоранд, ман ҳамонро айни ҳол номбар мекунам. статьяҳое ки ман мегӯм ё авф намешаванд. статьяҳоеро ки нагуфтам, значит ӯ статьяҳо дар авф дохил мешаванд, ё ки солшон кам карда мешава, ё ки озод мекунанд. статьяҳое ки намебироянд ва авф тааллуқшон надоранд. моддаи 143 замимаи 1, моддаи 179, моддаи 179 дар бораи терроризм ва моддаи 401 зархаридӣ, моддаи 401 илова 1 ширкат дар ҷангҳои кишварҳои дигар, моддаи 319 гирифтани пора, моддаи 289 қочоқӣ, моддаи 305 хиёнат ба давлат ва моддаи 306 бо зӯроварӣ ғасб намудани ҳокимият ё бо зӯроварӣ нигоҳ доштани ҳокимият ва моддаи 328 истифодаи зӯроварӣ ба муқобили намояндаи ҳокимияти давлатӣ. ана ҳамин моддаҳое ки ман гуфтам умуман авф барои ин шахсиятҳое ки ба ҳамин модда срок гирифтагиянд тааллуқ надорад ва
боқимонда моддаҳое ки ҳастай ё солшон кам мешавад ё ки ба озодӣ мебироянд. Маҳина нависа яка то 30 документ накунем Тоҷикистон равем депорт намекунанд документ надорем. Агар ки документ накарда биёи то 30 въездат маҳкам мешавад ва дигар рафта наметонем. Аминҷон Очилов нависа салом ака хизмат дар кай сар мешавад даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ аллакай фармонош аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расидагиай ва повисткатии сар шидагиай. Чандин касои дигар оиди амо проделит кардани қонуни укази президенти Федератсияи Россия таҳти рақами 364 савол додагиянд ки мешава ё ки не. Дар аввали видео мо чхеле ки гуфтем аниқ нестем ба умеди унашен ки дар оянда муддаташ дароз карда мешава. Айни ҳол фурсат ҳастай бренд документотон асос кунем ба ҳамин хотир. Абдуллоев нависонда салом акай Сорбон савол дорам. Мисол агар дар хизмат 3-4 моҳ хизмат куниву 28 сола шави дар хизмат баъд ҷавоб метиҳанд ё 2 сол хизмат мекунӣ. Худованд ба хотири хизматҳот ба мардум вориди ҷаннат кунад бародар. ҳазор раҳмат барои суханҳои беҳтарин. Агар ки 27 сола бошӣ ва ба хизмати ҳарбӣ даъватат кунанд хизмат кардаиста бошиву дар рафти хизмат 28 сола шидӣ ҷавобат наметиҳанд 2 сол хизмат мекунӣ. Меҳроб нависонда салом алейкум акай Сорбон овозат хаста набоша. Бурад равғани сиёҳдонара мегӯянд ки чанд намуд меша ростай ай кадом намудаш бояд истифода барем ака пешаки раҳмат. Ман намедонам бародар кадом намудша бояд истифода барӣ. Аммо рақамое ки ҳастай амода занг бизан вохчон ягон намуди беҳтаринша ба шумо пешниҳод мекунам. Бобоҷон Хайруллоев нависонда якай Сорбон саволомда ҷавоб те. Мара 18 сола шиданам даволи қариб 2 моҳ зиёд ай. Россия брам патент када метонам ягон нарушенӣ намешава. Мутаассифона наметонӣ патент карда. 18 сола кишидӣ баъд барои патент дастрас кардан ҳуҷҷатота қабул мекунанд. Баъд дар барномаи гузашта мо гуфта будем касе ки ҳамин ҳози билет харидагиай барои Россия рафтан ва бо нархи чӣ қадар харидагиай гуфтаем бифаҳмем ки дар ҳақиқат арзон шудагӣ ҳаст ё ки не. Дар комментария гуфтаем бинависонен. Як 20 кас 30 кас дар комментария нархҳои харидагии билетҳошона нависондиянд. Дар ҳақиқат билет арзон шудагӣ ҳастай. Ссилкаи ҳамун видеоро дар комментария ман закрепит мекунам. ҳамун видеоро бидрои комментариёша бихонен нависондагиян хитон ҳамаша мефаҳмем. тамошобинони азиз барномамона ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва агар ягон савол дошта бошед метавонед ки саволотона дар комментария бинависонед. Дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. То барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.